маркази миллии патенту иттилоотии тоҷикистон аз натиҷаи мусбати санҷиши расмии ихтирои устоди донишгоҳи давлатии хуҷанд хабар додааст. Масаид Черматов, досенти факултаи физикаю техникаи донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров мегӯяд, ахиран аз маркази миллии патенту иттилоот ба ихтироаш таҳти унвони генератори худбарангезандаи ҷараёни доимӣ посухи мусбат дарёфт кард, ки бар пояи он аз оби беҳаракат барқ тавлид мешавад. Масаид Черматов дар суҳбат ба хабаргузории Озодагон гуфтааст, агар барои сохтмони нерӯгоҳои обии барқӣ обанбор бунёд шуда тавассути беҳаракат дар овардани чархаҳо ва ҳосили барқ тариқи генератор амалӣ шавад, дар ихтирои мазкур дар оби беҳаракат энергия истеҳсол мешавад, яъне ба тариқи дохилнамоии ноқил ба дохили об энергия ба вуҷуд меояд. Ин устоди донишгоҳ муътақид аст, ҳатто аз як қатра об ҳам энергияи барқӣ гирифтан мумкин аст, вале ӯ самаранокии онро ба бештар намудани ноқилҳои воридотӣ ба об медонад. хусусияти муҳими намудани барқҳосилкунӣ аз нобҳо дар он будааст, ки дар дуюми ҷараёни истеҳсоли барқ тағйирёбанда буда дар ихтирояш он доимӣ аст. ин олими тоҷик мегӯяд, ба ихтирои ӯ донишмандони рус таваҷҷӯҳ зоҳир намуда хостдори шарҳи бештари он шуданд, вале доценти тоҷик бидуни бастани шартномаи дуҷониба аз ин ихтироъ ҳарфе гуфтанӣ нест. Масаид Черматов зодаи деҳаи хиштхонаи ноҳияи 8 буда ахиран ба узвияти Академияи муҳандисии ҷумҳурии Тоҷикистон пазируфта шуда унвони академики муҳандисиро соҳиб гардидааст.